Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ. Калонтарина, ҳамада зеботарина фалошат кардам айнастани. Инҷа боша савғотиё ай ватан. Чизе ки ёфтем, бор кардем, овардем. То помидору будринг. Духтаронем хеле кухни выбирать кардам. Худо хоҳад тайёр мекунанд. То ида оварда мечаспонам. Духтарои нами хансара выбирать кардам. 35 480 рубл. Плиташам ханса выбирать кардам. Варочная плита. Духтараку расцветкаша выбирать кунем яҷоя. Барои комнатаи кӯдакура чӣ хеле светш нағзай. Инам маъқула мушид. Мумкин ини зелёнишам хушрӯ. Абдулло хехе. Мо иҷа харем омадем духтаро. Инаша маъқул шид 81 ҳазор, 82 ҳазор. Чӣ калони хушрӯй. Даже як зарплата ман нест. Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадем ба навори имрӯзаи мо. Ин савғотиҳое ки мебинед ҳамаша ман ай ватан овардам. Ҳар сол мо оилавӣ мерафтем, шавҳармам қатимон мерафтанд Тоҷикистон. Имсол мутаассифона азбаски мо хона гирифтем, замин гирифтему хона бардоштем, стройкаи хона кати авора шидан натонистанд рафта. То омадани шуморо ман хонаро соз кунам ки рост хонаи худмон биёем гуфтанд. Ҳамин сабаб нарафтанд Тоҷикистон. Ма чизе ки ёфтум барошон овардам ай Тоҷикистон. Варени зардолуги худам вай кардам, тайёр кардам. Хай фатирора гирифтам ай бозори Хуҷанд. Ана хуштуману помидору бодирингам даже дар сумка дохтиян, ман надидам. Мавиз, донагӣ, ана чака, зелень, орзуқ пухтем. Хай бо ай усубиёри бо дигар дар хонаам пухта мешава. Хай бо ай дасти модар бо дигар чалпак даже пухтиян хуштуманам. В общем, ҳама чизе ки ёфтам, бор кардан овардам. То охири наворро тамошобинон бо мо бошед, навор бениҳоят интересный мешавад. Дар инҷа дӯстони азиз, ба чакаҳои Тоҷикистон, зелинои Тоҷикистон барои шавҳарма қуртдов тайёр кардастам. Ма ку қати кӯдакҳо хӯрдем, сер шудем. Ай ҳама мева чеваи Тоҷикистон, ай қуртов ку вообще гӯем чанд бора қуртов карда хӯрдем Тоҷикистонда. Янгамшон бисёр мекарданд, занои тағоим файрод мекарданд. Ана шавҳарам ку чанд моҳ бемор буданд, қариби 2 моҳ бемор буданд. Бениҳоят авқотҳои домашнира ёд кардиянд. Ҳозир қуртои бамаза тайёр мекунем. Дар инҷа қуртои мо тайёр шид, тамошобинони азиз. Бинед чӣ хеле қуртои аппетит наметова. Азбаски рӯғани таплонӣ набуд хонада, аки мутаассифона имрӯз қуртово бе рӯған мехӯрем. Зато бамаза шид бениҳоят. Дар инҷа тамошобинони азиз, ин видеоро ман Тоҷикистонда кардагӣ будам, шавҳарам да видео карда парофта будам ки хеле варени кардастам шумода. Якта банкаша оварда натонистам, борум беҳад бисёр шид. Дута банкачаи майда овардам. Бениҳоят бамаза омадагӣ буд вай варени зардолугим, бинед чӣ хел аппетитный туфтеста. Инҷа камакак видео кардагӣ будам. Тоҷикистонда ваям телефону вайрон шудагӣ буд. Кам-кам навор кардам ба телефони додарам, баъд ай вай телефони худам партофту вақти телефон ман соз кардам. Качествои видеоҳое ки ман мегирифтам дар телефони додарам бениҳоят хира буд. Телефони Нодирҷонам гум шудагӣ буд ҳамонҷода. В общем, 1-2 ҳафта зиёдтар ман бе телефон будам. Азбаски телефони мара запчастҳош қимат буд, дар ҳамон территория Қумсангир созиш карда натонистанд. Қурған даем наёфтем запчастҳоша, мо Душанбе равон кардем, бо Душанбе даем наёфтанд. Чанд ҷои дига бо равон кардан ай Душанбе, гӯем ҳам Душанберо хеле кофтанд ки баъд созиш карданда, баъд запчастҳоша ёфтанд. Тамошобинони азиз, ин торта видеои пешнар агар дидагӣ бошед, ай тарафи директорон ба ман туҳфа карда шид. Қати гул дастаи зебо ва чалаи тилло, раҳмат ҳамашон да як бори дигар. Бениҳоят торти бамаза буд. Дар инҷа бошад духтарои азиз, дарои хонаро шавҳарам харида оварданд, суратҳошонро падуфтанд, ман хеле сафед выбирать кардам. Классикара ман беҳад нағз мебинам, мефурам ки ҳама чизи хона саб сафед боша. Бениҳоят амин даро маъқул шид, мада аминро интихоб кардам. Духтаро, мо ҷа харид омадем. Магнит. Я бинем. Абдулло, ман нигоҳ. Ёро ман вообще даровардани набудам, дар мошин гуфтам қата дашт мешинам. Ин гиря кард, гирифтам ша, бам либосҳои домашниш овардам ша. Аз ман харид мекунам. Моро бурда мепартоянд, баъд ба сари холодильника вай меравам, стиральная машина. Дадаш. Саросима, саросима харид кунам, печенье гирем, ягон намуд дига бо кӯдакода. Даже намедонам чӣ гирифтанта. Тамошобинони азиз, мо чизҳои даркориро гирифтем, омадем ҷобаҷо кардам. Кӯдакотам хеле якта тортча гирифтам. Нодирҷон беҳад торта нағз мебинад. Дадаша торт гуфта, ба бачаи мара якта торт гир гуфтан. Дар Магнит хаям хеле торту меояд. Хӯрдан набинед, бетоқата хӯрдан хай маъқул. Духтарои настане ки мара бинед, заҳмат кашида ба ҳамин адреси мара доставка карда. Здравствуйте. Так, мне нужно, чтобы вы расписались о том, что я до вас доехала. В любой строчке держите. Так. Ой, какая красивая! Ой, лучшая наставница. Ой, смотрите, девочки, какая красота. Тамошобинони азиз, бениҳоят сюрпризи хуб шид. Раҳмати калон, апай Манижаҷон, шумо беҳтарин наставникен. Ма да повезло ки ҳамихали наставники беҳтарин дорам. Ба ҳар як ноз нози мо раҳм мекарда. На самом деле ҳамихали духтарои азиз, наставники ма бениҳоят инсони хубай, инсони хоксорай, инсони чӣ гум кина намегирад дилаш дада. Ҳам қамноз нози мо мекунем, эркагии мо мекунем, ҳамаша мебардора, бовар кунед. Ранги як одами наздики худам ҳис мекунам. Наставник ма ҳама гапи дил ма гап мезанам. Вақте ки аз тарафи компания барои мара гул рӯй кардан, ромашкаву розаи сафед буд, ман гуфтам ки розаи мехостагӣ ма рӯй накардан, ман розаи розовира нағз мебинам гуфта эркагӣ кардам. Апай Манижаҷон биненда, барои мара розаи мехостагӣ ма рӯй кардан ба адрес ба хонама. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадем ба видеои имрӯзаи мо. Имрӯза навори мо анча гулдастаи зебо сар мешавад. 101 роза, 101 роза. Апай Манижаҷон наставники беҳтарини ма барои мара равон кардай. Боз ма ниҳол дар хонаҳои навом қарор дорум. Иншоаллоҳ ки ҳамаша тамом кунем, стройкара румтур мекунам. Худо хоҳад ҳаматонро нишон медиҳам. Хонаҳое ки ба меҳнати кори компания Фаберлик сохтагием. Албатта ки инҷа меҳнати шавҳармон ҳастае ки амин стройкаша бисёр ҷоша хучон мекунанд. В общем, ҳар думон меҳнат кардагием. Иншоаллоҳ ки ана скоро румтур мешавад, ждат кунем, духтарои азиз. Игла зебогиша бинем охи. Ай омадагиш ма игла нигоҳ дорам, сер намешам. Ай хушрӯ. Шуморам дар компания Фаберлик кор кунед, ам хеле гулдастаҳои зеборо сазовор шавед. Салом алейкум, духтарон. Созинам каса нағзен. Инҷа ма кухни гарнитура выбор кунӣ омадам. Намедонам размери кухни худам меёфта бошам, намеёфта бошам. Дадаш қати кӯдако кафелгирӣ рафтан, ма бинед чӣ хушро аккуратненький. Ҳамаш дарунашда. Иша бинед. Абдулла биё бачам. Иҷа ма ку бигардам ку бикувам. Меёфтагистам ба дилим ягонта. Духтарои хеле кухни выбирать кардам. Худо хоҳад тайёр мекунанд. То ида варда мечаспонам. Қати ҳама чизаш короче бохай установкаш. Духтарои нами хансара выбирать кардам. 35480 рубл. Плиташам ханса выбирать кардам. Варочная плита. Духтаро даиҷа телевизорам деволда часпондем. Вай-фаям наоварда установить кардан. Худоро шукр ки интернетамон уже без проблема кор кардистай. Ана потолокҳои натижноя омода часпондан. И хонара краскаи сафед кардем. Сафед молочный махе. Вале откосои вая трезара назадиян, оли хона полностью тайёр нест. Фақат подоконникша задагиян. Ҳамина моли плёнкаша снимать накардем. Трезоро шутяги нест, моли полностью ремонт заверши шав, баъд трезоро мешу. Хеле. Аз кухниро нишонтон тиём. Сери свет рангша краска кардем. Чӣ хушрӯ. Ина кухни духтаро. Вай чӣ туш аҳамият надиҳед, онҷа вай мешава, плинтус мешава. Плинтус сафед мешава, чӣ базеб мешава баъд. Пага худо хоҳад кухни гарнитура меёран. Заказ кардаги будем, мебиёран, худо хоҳад инҷа ҳаминҷа собират карда вайш мекунам, мечаспонамш. Инҷа ҷои кухни гарнитура. Ай ҳамун че то анамчара мешавада. 3,70 ба 2 чанд мешавада. Хеле инҷа холодильник меиста. Инчи да холодильник меиста. Анам хеле духтаро. Кухни молочная, свети, сафеди молочная, ранги вай. Стол Версачи. Намис цвета кухни. Намис цвета. Инҷа бардак аҳамият надиҳед. Треза иҷара моли откосош задаг нест, фақат подоконник задаг. Духтаро иҷа устои даромад, дарора вай кардистан. Дастошонро часпондистан. Чорта дар дастошо часпондан. Не панҷумшай. Намози ҷумъаро хонданӣ рафтан, меоянд, худо хоҳад баъд дарора вай мекунанд, мечаспонанд дастошонро, ина часпондан. Чӣ мустаҳкам мехушрӯ дастошон. Инам хеле. Духтаро ку расцветкаша выбират кунем як ҷоя. Барои комнатаи кӯдакоро чӣ хеле светиш нағзай. Инам маъқуло мушида. Яки инаи зелёнишам хушрӯ. Так. Анаишам хушрӯ бинед. Так. Чӣ выбра бинед. Ишам хушрӯ. Духтаро ма алерва баромадам. Техникаро харидам. Ай унҷа ай ҷой буди чӣ мегирӣ, ай вай тараф. Тарафта будиш нестеги колонкада. Ай ҳамунҷа мегирӣ, мошин кати даромада гирифтан мумкин буда. Инҷа ман штори гирифтам барои хонаи кӯдакора. Ҳам хеле нависни штори тканови гирифтам. Тканиве чӣ хеле, в общем, ранги палатка. Ҳам хеле гирифтам кӯдакода барое ки штори дароз нестои таи кӯдакода гирифтан. Комнатаи кӯдако давпар мекунанд, бозӣ мекунанд, меқапанд, мекашанд, яке пошон мемонад, болошда мешинанд, меғалтанд, мекананд, баъд карниз омада поёнда мезана. Лучи вай кунам гуфтам. Ҳам хеле кашол кунам пака. 6000 да ҳам хеле гирифтам. Яташ духовка ҳай. Это ж посудомоечная машина. Мошин мон калони хушрӯ. Ҷо мешава ози камтар исш мекунан, ишам мутхона. Ят унаваиш плита ҳай. Ҳа, Софиё? Ҳай ки бремохи? Дидид ка. Тихо, не, нельзя. Абдулло хехекна. Мо иҷа халдем хари омадем духтаро. Инаша маъқул шид 81 ҳазор, 82 ҳазор. Калони хушрой. Даже як зарплата ман нест. Ина духтаро ҳамаша тоза карда шидам. Ман чихе ухаживать мекунам. Чихе гала нигоҳ мекунам. Ваземи ваямда. Вазамда шакар медозам. Камака ин ваза майда ҳай, хай ушта як 5 қошиқ дохтам ба фикрам. Сатили калонда. Ида як дида як қошиқ бурин. Акам хеле советин додан мара. Медозам ин галора. Дай андозам, аз ушам хушрӯ кардан баркор. Ана шид. Аз ман мусрома ҷамъ кунам инҷа гирам. Ты не хочешь кумша умереть? Абдулло, Нодир, что говоришь? Банан. Абдулло, что говоришь? Ну, он не хочет? Он не хочет. Абдулло не хочет банан, да? Да. Что надо говорить, если не хочет? Гумшов. Он не хочет банан, гумшов. Инҷа духтаро мо база омадем. Мевагирӣ. Я буду. Как маму зовут, Надирджон? Я хочу банан. Банан хочешь? Хорошо. Клубника. Хали бигирам. Нозира, алҳамдулиллоҳ, ки имрӯз сатр пӯшондем. Чандта сатр? Чорта сатраш гирифтам. Чорта гирифтам? Панҷта. Панҷта сатр, дута Фирдавс. Дута дига. У меня такое же есть платье. Ята двойка гирифтам худамда. Подкладашая. Ин кутая подкладашая, а? Ага, полностью. У меня такое же есть. Здравствуйте, сестра. Смотри, на ключи возьми. На ключи. Где ты? Ключи я тебе дам. Что дай? Держи. 1300. Хай. Боле навкам бия, бо то мехрем. Кутаем хушча. Духтаро иҷа барои ида камтар харид кардем. Бо баъди намоз бо мерем харид. Инҷа се намоз шоколад гирифтам. Банан, донагӣ, ранда ба мазаи духтаро, сушонаи манго. Инҷа обҳай аз колаи Тоҷикистон, лимонад, ана тарбуз, харбуза. Тарбузо бинин чихи калон калон. Ай база гирифтем. Оли бо ана клубникаву вишниву ам чизора шаҳрам харда мебинам. Инҷа духтаро барои нишон додам ки духтаро я тайдига пахлава гирифтам. Нарас. Ана хел. Инҷа так сатр гирифтем назида, хеле се намуд, се ранг. Сиёҳ, сафед, баъд ин свет. Куташ гирифтем. Барои ида. Гирифтем. Сатри Фирдавс. Детский. А и расцветка под сафед. Ну, Нозияку, иди сюда. А? Якта ласин гирифтам. Барои қати платье пӯшидан. Ана тамом, баъд худам якта двойка гирифтам, духтаро. Спортивный двойка. Размер 44. Камтар датанам партофта местада ва се шод хушро гирифтам. Дароза бинед, дарозиша. Дарози хушрои духтаро. Мажет дора. Почакошам кушод, кушоди хушро. Ҳамин буд хариди идонаи мо, иншоалло ки бо давом дора харид мо. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, баъди намоз харид мерем. Рафта алҳамдулилло ки хариди диюмонам кардем. Ана папути айпун гуфта чи Фаберлик заказома гирифтам. Дута обуфу, дута сумка заказ кардам. Якта рюкзак, якта сумка. Ана дута кеди заказ кардам. Боз нишонтон метиҳам. Баъд средство, ҳамин чизое ки барои хона дар кор мешава ҳар рӯз. Ана ҳамин чизои хонамона заказ карда, ана дигарода тавсия дода, дар ҳамин компания мо пешравӣ мекунем, тамошобинони азиз. Ҳозир дар ҳамин видеои ма чизе ки мебинед шумо, ма айпули ҳамин кор мехарам. Хона сохтестам, техника харидестам, устоҳо кор кардестан, ҳамаи ҳамин расход ай ойликои ма, ай бонусои ма ҳай. Ма Тоҷикистон рафтам, бонусом ойликом бисёр ҷамъ шудагӣ буд, ҳамаша ҷамъ кардам, рубл кардам, гирифта овардам. Инҷа дар хонама соз кардестам, обод кардестам. Як кухни гарнитура ма бе техника хича 200 000 зиёд заказ кардам. Бо техника як холодильник худаш 6 000 места, як духовкаву плитаву ана витишкаву бо в общем як галаи дигар чиз, стиральная машина, посудомоечная машина, ино ҳамаш пул месанд, таги 500 000 рубл як кухни холида меравад, тамошобинони азиз. Ин ҳамаш благодаря коре ки ман мекунам дар ҳамин компания, ҳамин доходам худам да ҳама шароитҳои зиндагима муҳайё кардестам. Имрӯз бошад ҳар як зани тоҷика, ҳар як зане ки хоҳишмандай, мехоҳам хеле пешравӣ кунад дар зиндагиш, муваффақ шава, зиндагиша дигаргун куна, ма тайёрам ки ёрдам кунам. Ма тайёрам ки ҳама нозикиҳои корро омӯзонам бепул. Ан ҳамин чизҳое дар коре ки ҳар рӯз мо магазин мерем мехарем. Ҳозир ман магазин бурам фақат барои ба ғайр аз хӯрока, ман ҳама чиз ма ҳамин компания Фаберлик заказ мекунам, тамошобинони азиз. Качествоша худтон бо вақте ки истифода бурден, пӯшиден, мебинен. Либоса, обув, средство, ҳамаша ҳамин компания Фаберлик заказ мекунам. Кадоми хоҳиши кор кардан дорад, марҳамат дар номерои ман нависад. Ина духтаро, холодильникам гирифтем. Алҳамдулиллоҳ ки овардан, озитро оварданша. Аз як ашта тозаш мекунам, ягон 3 соат баъд, баъд уже продуктоя дрон шуда вай мекунем. Загрузить мекунем. Ҷо-ба-ҷо мекунем. Скотчаша ҳамаша анда гирифтан дар кор. Анамхи кушоди хушрӯй дроноша. Дадаро маъқул нашид мада, барои ки дадаро анами қайда як парай, инами қай. Мада танги мекуна, ягон чизи крупный, ягон тарбузи калон наметози, ё ки ягон торт мекуни листи духовкада. В общем, майда тофт мада. Ҳастай дадарое ки полностью поёнаш морозильникай ваиш холодильника даруш вазвини чиз. Короче, нафортак, ман намедонам чи ба. Ина мера гирифтем. Айда паҳмтарш бо будак, хеле бо паҳмтар будак. Ана маъқул шид. Ҳамин бисёртар маъқул шид. Хай оилаи мо калони бад нестай, ҳамиш хиёл мекунам ки мода ҳозираша хватает. 6 000 да гирифтем амира. Ина. Ина фирма. Худо ки долго кор бифармем. Вайрон нашавад. Цвети сери гирифтам. Саб сафед ай ҳамин набуд, имина ки сафед гирам ё ки пас цвети мебелам гирам набуд. Марами айн цвет гирифтем. Ҳамин цветам хай па цвети вай ранги кухнимон. Инҷа пастора ҷамъ кардам, бояд ки посудомоечный машина даандозам. Анам хел. Тамошобинони азиз, дар иҷа камтарак самбуса кардам барои бегаҳа. Дар қабатҳои амин хамираш рӯғани семечка шакидагиам, барои муқа резона ки вай наомадай, да резона ки бад наомадай, неки ба ҳар ҳол хушрӯ омад. Дар болош тухмам нашакидам, барои мо ялақас накардестай. Ана кухни гарнитура, алҳамдулилло, ки овардан, установка кардан, ҳама техникаро ҷобаҷо кардан. Иншолло, ки следующий видеода полностью нишон метиҳам, кухни гарнитура обзор мекунам, нишонтон метиҳам, чӣ хелай. Имрӯза навори мо ба анҷом расид. Раҳмат барои тамошо, дастгиритон.